имрӯз дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби сарвисияти маорифи шаҳри Душанбе даври шаҳрии озмуни мураббии соли 2021 ташкил ва баргузор гардид. Комиссияи озмуни касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, ки иборат аз масъулини соҳаи маориф, мутахассисони соҳа буд, дар аввал аз фаъолияти муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 127 ноҳияи Фирдавсӣ дидан намуданд. бахусус таҷрибаи педагогӣ Мунира Ҳасанова, мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 127 ноҳияи Фирдавсӣ, мавриди санҷиши комиссияи мураббии соли 2021 қарор гирифт. дар аввал баъди шиносоӣ дар назди комиссия Мунира Ҳасанова, мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 127 ноҳияи Фирдавсӣ, ки таҷрибаи 20 сола дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ доранд, дар мавзӯи нон нақл аз рӯи расм дар машғулияти инкишофи нутқ дар гурӯҳи омодагӣ ба мактаб ҳунари худро нишон доданд. раванди таълим дар ин муассиса хуб ба роҳ монда шудааст. дар ин муассиса сармураббии пуртаҷриба ба мураббиён бисёр фикрҳои ҷолиб, машғулиятҳои ҷолиб бо якҷоягӣ мегузаронанд. мураббиёи мо аз тахтаҳои электронӣ истифода мебаранд. мураббиёе ки дар ин озмун иштирок мекунанд, ин мураббиёи пуртаҷриба, собиқаи кории хеле зиёд ва бояд мураббияи ҳам серталаб бошад ва ҳам эҷодкор бошад. бо ин эҷодкорӣ вай метавонад ки диққати кӯдаконро ва маҳорату малакаи худро ба кӯдакон диҳад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хоса раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба рушди пайвастаи соҳаи маориф ҳамчун соҳаи пешбарандаи ҷомеа аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир намуда, дар ин замина имкониятҳои муносиб ва таълиму тарбияи насли наврасро дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ фароҳам овардааст. дар идомаи озмуни даврии шаҳрӣ мураббии соли 2021 комиссияи озмуни соҳаи маорифи шаҳри Душанбе аз муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 64 ноҳияи Шоҳмансур боздид ба амал оварданд. ба таъкид аст, ки низомномаи намунавии комиссияи озмун дар кӯдакистонҳо машғулият мегзаронанд ва саволу ҷавоб оид ба ихтисос, санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа, кор бо компютер гузаронида мешавад. Фирӯза Ғаниева, мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 64 ноҳияи Шоҳмансур, машғулияти худро ба таври назаррас назди иштирокчиёни озмун гузаронида, бо тарбиятгирандагон бештар таълимро ба таври амалӣ ва бо ҳар гуна расмҳо ва дигар аёниятҳои таълимӣ роҳандозӣ намуд, ки то андозае тарбиятгирандагони ин муассисаи таълимӣ фаъол буданд. дар ширхоргоҳ кӯдакистони 64 ноҳияи Шоҳмансур озмуни шаҳрии мураббии сол 2021 гузаронида шуда истодааст, ки мураббии гурӯҳи омодагӣ ба мактаб Ғаниева Фирӯза фаъолона иштирок намуда истодааст ва аз тарафи ҳайати комиссия дар машғулияти мураббии мо иштирок доранд ва аз тарафи мураббии ҳамин гурӯҳ дастовардҳои намоишӣ эҷодии мураббӣ, ки бо кӯдакон тӯли 1 сол кор карданд, пешкаши комиссияи озмун гардонида шуд. ҳамзамон масъулини сарвисияти маорифи шаҳри Душанбе тамоми паҳлӯҳои фаъолияти Фирӯза Ғаниева, мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 64 ноҳияи Шоҳмансурро мавриди таҳлил ва санҷиш қарор доданд. гуфта шуд, ки Фирӯза Ғаниева, мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 64 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе тамоми фаъолияти мураббигии худро сарфи таълиму тарбия намудааст, ки дар ин рӯз номурда тавонист масъули эҷоди худро пешниҳоди комиссияи озмун гардонид. бино ба маълумоти комиссияи озмуни шаҳрии мураббии соли 2021, озмуни мазкур ба таври шаффоф сурат гирифта рӯзҳои дигар низ идома меёбад.